шумо медонед ки дар атрофи зуҳал яъне Сатурн 146 ҳамсафар ба мисли моҳи худамон давр мезанад ва шояд шумораи онҳо бештар бошад. Танҳо на ҳамаашон то ҳол кашф карда шудаанд. Зуҳал яке аз сайёраҳои системаи офтобӣ буда, аз ҷиҳати дурӣ аз офтоб шашумин сайёра ва аз ҷиҳати калонӣ дуввумин сайёраи системаи офтобӣ пас аз Юпитер мебошад. Сайёра асос аз гидрогену гелӣ иборат аст ва ба навъи сайёраҳои газӣ тааллуқ дорад. Он асосан аз газҳои иборат буда, сатҳи сахт надорад ва зичиаш бошад дар байни сайёраҳои системаи офтобӣ камтарин аст, ки аз зичии об ҳам 2 маротиба камтар аст. Вақте ки мо зуҳал мегӯем, ба мо ҳалқаҳои машҳураш дар пеши назарамон меояд, ки худи ҳалқаҳои онро соли 1610 астрономҳо кашф кардаанд, ки ғафсии ҳалқаҳои калонтарини Сатурн қариб ки ба 1 километр мерасад, вале то ҳол назарияи ягонаи пайдоиши ҳалқаҳои зуҳал маълум нест. зуҳал аслан курашакл нест. Суръати гардиши он чунон бузург аст, ки худашро ҳамвортар мекунад. Суръати гардиши зуҳал дар атрофи меҳвари худ назар ба дигар сайёраҳои системаи офтоб тезтар аст ва суръати шамол дар худи зуҳал метавонад то 1800 км/соат расад. зуҳал майдони магнитии пурқувват дорад, ки ба 1 миллион километр тӯл мекашад ва дар зуҳал чароғҳои шимол яъне северни сияни ба мисли худамон ҳам мешавад. Инчунин дар зуҳал фаслҳои сол вуҷуд дорад ва як фаслаш тақрибан ба 7 соли замин баробар аст. Тақрибан 1 соли зуҳал ба 30 соли замин баробар аст. зуҳал яке аз 5 сайёраи системаи офтобӣ аст, ки аз замин ба чашм намоён аст, ки бори аввал бо аппарати Пионер 11 соли 1979 аксбардорӣ карда шуд. зуҳалро бисёртар бо аппаратҳои кайҳонӣ Voyager 1, 2, Pioneer 11 ва Cassini-Huygens омӯхтаанд.